ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони канали мо. имрӯз яке аз овозхонҳои шинохтаи ҷумҳурии Сангали Мирзоев, ки ба ҳамаи шумо шинос аст, 9 июни соли 1963 ба дунё омадааст ва имрӯз зодрӯз дорад. устоди ҳунарро бо зодрӯзаш табрик мекунем. устоди ҳунар Сангали Мирзоев бо бисёр сурудаҳои худ байни ду аср яъне машҳур аст аз солҳои пешин ва сурудҳои ӯро имрӯз шогирдонаш низ месароянд. барояш саломатӣ, умри дароз, тани сиҳат, хотири ҷамъ таманно дорем. зодрӯз муборак бошад устоди ҳунар Сангали Мирзоев.